ассалому алайкум дӯстони азиз. Аввалан бар ҳама шумо саломатии хоҳон ҳастам. Умедворам ҳар яки шумо хуб ҳастед. имрӯз ҷумъа 22 сентябр дар бораи қурби асъор маълумот медиҳем. $100 баробар ба 1096 сомони тоҷикӣ. ва ҳамчунин дӯстони азиз 100 евро баробар ба 1166 сомони ва 75 дирҳамро ташкил мекунад. дӯстон, бародарону хоҳарон, ҳатман дар зери навор лайк монед ва ба канали мо подписатсия кунед. раҳмат барои дастгириҳо. ва 1000 рубли русӣ баробар ба 114 сомони ва 37 дирҳам. аз дирӯз то имрӯз танҳо 1 сомон рубли русӣ боло шудасту халос. ва 1000 юан баробар ба 74 сомони ва 20 дирҳамро ташкил мекунад. дӯстон, ҳамарӯза дар бораи қурби асъор маълумот медиҳем. мутаассифона имрӯз каме дер кардем, корҳо бисёр буд ва умедворам ки наворҳои моро шумо ҳар рӯз интизор ҳастед ва мо низ ба зудӣ хабари хубро пешкаш мекунем иншоаллоҳ. худованд нигаҳбони шумо бошад.